Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман тамошо доред. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. То 15 дақиқаи дигар ҳамроҳатон. Нахуст мебинем, ки дар барномаи имрӯз, 24 октябр, кадом мавзӯъҳоро дорем. Сандуқи байналмилалии пул гуфт, ки ба Тоҷикистон қарз медиҳад, аммо ба шарти муфлис эълон кардани ду бонки дучори мушкил. Амонатгузорон ҳам аз кори бонкҳо шикоят доранд. Онҳо моро тарс медиҳанд, мегӯянд, ҳар қадар зиёд шикоят кунед, бонки моро мебанданд ва шумо ҳеҷ чиз намегиред. Қонунро бознигарӣ кунед. Созмони Милали Муттаҳид манъи пӯшиши либосҳои мазҳабиро дар Фаронса нақзи ҳуқуқи инсон ном бурд. Ва гаштугузор дар дили шаб. Дар доираи Рӯзи ҷаҳонии бабри барфӣ дар Тоҷикистон низ ба зарурати ҳифзи ин ҷонвари нодир таъкид карданд. Бабри барфӣ сарвати бебаҳои сарзамини мост. Мо ба вуҷудаш ифтихор мекунем, биноан ба ҳифзаш мекӯшем. Ва шурӯъ мекунем аз он, ки намояндагони ҳукуматҳои Тоҷикистону Амрико дар машваратҳои сиёсии солона равобити дуҷонибаро натиҷагирӣ ва ҳамкориҳои минбаъдаро баррасӣ карданд. Мулоқот 23 октябр дар Душанбе сурат гирифт. Ҳайати Амрикоро Эмилия Пума, муовини ёвари вазири умури хориҷаи Амрико барои Осиёи Ҷанубӣ ва Марказӣ, намояндагӣ кард. Субҳи имрӯз хонум Пума дар бораи натиҷаҳои нишаст суҳбат орост ва ба суолҳои хабарнигорон посух дод. Барод Юсуфӣ гузориш медиҳад. Эмилия Пума, муовини ёвари вазири умури хориҷии Амрико барои Осиёи Ҷанубӣ ва Марказӣ, дар як нишасти хабарӣ гуфт, дар мулоқот бо мақомоти Тоҷикистон ҳамкориҳои дуҷонибаро баррасӣ карданд. Ду тараф дар машваратҳои сиёсии солона дар бораи мубориза бо ифротгароии хушунатомез, қочоқи маводи мухаддир ва мусоидат ба ҳамгироии минтақавию рушди иқтисодӣ суҳбат карданд. Ба қавли Эмилия Пума, Амрико то кунун ба Тоҷикистон ба бештар аз 1 миллиард доллар кӯмак кардааст ва ба ин кӯмакҳо идома хоҳад дод. Мо чанде пеш барои таъмини амнияти марзҳо ба вазоратҳои умури дохилӣ ва мудофиаи Тоҷикистон кӯмак кардем. Ман интизор дорам, ки кӯмакҳои изофӣ бар асоси дархости Вазорати дифоъ ва он чӣ мо дар ихтиёр дорем, дар оянда ҳам ба вазорат ироа мешавад. Дипломати баландпояи Амрико дар нишасти хабарӣ дар бораи таҳаввулот дар Бадахшон ва тадбирҳои амниятӣ барои халъи силоҳ ва мубориза ба қочоқи маводи мухаддир суҳбат кард. Сафорати мо ин масъаларо пайгирӣ мекунад. Ҳукумат гуфтааст, ки онҳо нияти анҷоми амалиёт дар вилоятро надоранд. Мо аз ҳама тарафҳо мехоҳем, шиддати авзоъро фурӯ нишонанд ва муколама кунанд. Мо ба иттилои додаи ҳукумат бовар дорем ва умедворем, намояндагони ҳукумат ва вилоят метавонанд ихтилофоташонро рафъ кунанд. Аз дипломати амрикоӣ дар бораи таҳқиқоти ҳамлаи моҳи июл ба сайёҳони хориҷӣ дар Данғара пурсиданд ва ӯ гуфт, ки мақомоти интизомии Амрико дар ин масъала бо мақомоти Тоҷикистон ҳамкорӣ доштанд. Ҳукумати шумо ба Бюрои федералии таҳқиқот ё FBI иҷоза дод ва даъват кард, ки дар ин тафтишот бо онҳо ҳамкорӣ кунанд, иқдоме ки мо барои он сипосгузорем. Мо ҳамкорӣ бо ҳукумати шуморо идома медиҳем ва дарк мекунем, ки ҳукумати шумо бояд бо терроризм мубориза барад. Хонум Эмилия афзуд, ки амали як гурӯҳи шарир набояд ба ҳамкориҳои хуби Тоҷикистону Амрико соя афканад. Ҷаласаи машваратии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Тоҷикистон ҳар сол баргузор мешавад ва дар ин ҳамоишҳо масъалаҳои марбути ҳамкорӣ байни Душанбею Вашингтон баррасӣ мешавад. Сандуқи байналмилалии пул аз Тоҷикистон хостааст, ду бонки дучори мушкил шуда, Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонкро муфлис эълон кунад. Ин ниҳоди молӣ мегӯяд, дар сурати иҷро шудани ин ва дигар тавсияҳо ба Тоҷикистон 300 миллион доллар медиҳад. Аммо мақомдорони тоҷик ба ин шарти Созмони байналмилалии пул розӣ нестанд ва мегӯянд, муфлис эълон кардани бонкҳо метавонад норозигии муштариёни зиёдро ба бор орад. Ин ҳам дар ҳолест, ки бе ин ҳам амонатгузорони ин ду бонки бузург аз фаъолияти онҳо нороҳатанд ва имкони пурра бозпас гирифтани пасандозҳояшонро надоранд. Дар ин мавзӯъ ҳамкорони мо аз телевизиони «Настоящее время» гузориш омода карданд. Амонатгузорони Тоҷиксодиротбонк барои гирифтани 20 доллар пайваста ба назди бинои марказии он меоянд, аммо ҳамин маблағро низ бонк ҳар рӯз намедиҳад ва муштариён дигар барои бозпас гирифтани амонатҳояшон ноумед шудаанд. Онҳо моро тарс медиҳанд, мегӯянд, ҳар қадар зиёд шикоят кунед, бонки моро мебанданд ва шумо ҳеҷ чиз намегиред. Мушкилоти пардохтпазирии ду бонки тиҷоратӣ, Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк, 3 сол аст идома дорад. То гирифтор шудан ба буҳрони молӣ дар ин ду бонки бузург беш аз 50 дарсади амонати умумии сокинон гузошта шуда буд. Барои ҳамин ҳукумат ҷиҳати наҷоти ду бонк беш аз 3 миллиарду 300 миллион сомонӣ кӯмак кард. Ин ниҳодҳои молӣ муваззаф шуданд, ки маблағро то 5 соли оянда баргардонанд, аммо бо гузашти 2 сол натавонистаанд сармоягузории хориҷӣ ёбанд ва қарзро боз пас бидиҳанд. Ресурсы есть, можно их привлечь. Очень много избыточных ресурсов. Имконот вуҷуд дорад. Сармоягузорони хориҷиро мешавад бо пешниҳоди шартҳои мусоид ҷалб кард. Танҳо ҳукумат ва бонкҳо бояд фаъол бошанд. Требуется только активность более высокая со стороны банков и поддержка со стороны правительства. Сармоягузории хориҷӣ барои бурунрафти бонкҳо аз мушкилот метавонад кӯмак кунад. Вуҷуди чунин маблағгузорҳо то андозаи эътимоди муштариёнро барқарор карда, бозпас гирифтани амонатҳоро коҳиш медод. Аммо коршиносон мегӯянд, эҳтимолан ин буҳронро ба таври сунъӣ ба дарозо мекашанд, то бонкҳое, ки ба наздикони афроди баландмақом тааллуқ доранд, имконоти худро бо Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонки гирифтори мушкил баробар кунанд. Бонкҳои хориҷӣ ҳам вазъи низоми бонкиро меомӯзанд ва ҳоло кам нафароне пайдо мешаванд, ки барои ташкили бонк ҳавасманд бошанд. Талоши ҳукумат барои маҳдуд кардани ҳузури бонкҳои хориҷӣ дар Тоҷикистон ба сиёсати ҳимояти бозор ва низоми бонкии дохилӣ вобаста аст. Ба фикри ман, ин ягон ҷои бадӣ надорад. С политикой протекционизма. Сандуқи байналмилалии пул ба муфлис эълон кардани ду бонки тиҷории кишвар пойфишорӣ дорад. Ин яке аз шартҳои созмон ба Тоҷикистон барои дарёфти 300 миллион доллар қарз аст. Иқтисодшиносон пеш гузоштани чунин талаботро ба он вобаста медонанд, ки ин ду бонк нишондодҳои умумии низоми бонкиро дар Тоҷикистон бад нишон медиҳад. Феълан бонкҳои дигар ба ҷуз аз Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк нишондоди хуб доранд. Бо аз байн бурдани онҳо эҳтимолан буҳрон низ рафъ шавад. Иқдомҳои баъдӣ чӣ хоҳад буд, коршиносон ҳадс задан наметавонанд. Аммо бонкҳои гирифтор барҳам дода шаванд, вазъи амонатгузорон чӣ мешавад ва агар боқӣ бимонанд, пас роҳи ҷалби сармоягузорон кадом хоҳад буд? Суолҳоест, ки ҳанӯз посух надоранд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Як кӯдаки 4-солаи тоҷик шаби гузашта дар дохили ҳавопаймои хатсайри Москав Душанбе ҷон дод. Масъули намояндагии ширкати ЮТэйр дар Душанбе гуфтанд, баъди баланд шудани ҳавопаймо аз шаҳри Москав вазъи саломатии кӯдак бад гашт. Аз ин хотир ҳавопаймо маҷбур шуд ба фурудгоҳи шаҳри Оренбург нишасти изтирорӣ анҷом диҳад, вале писарбача дар ин муддат ҷон додааст. Кӯдакро тағояш ҳамроҳӣ мекард ва ҳоло бо ҷасади ӯ дар шаҳри Оренбург аст. Исми писарбачаи ҳалокшуда ва сабабҳои даргузашти ӯ феълан маълум нест. Ҳавопаймои ширкати ЮТэйр баъд аз таъхири чандсоата субҳи имрӯз ба Душанбе расид. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Раиси дафтари Созмони Милал дар Тоҷикистон Пратибха Меҳта мегӯяд, талошҳои давлат барои решакан кардани азияту озори занон чӣ дар кӯчаву бозор, чӣ дар хона боиси қадрдонист, вале корҳо дар ин самт бояд бештар карда шавад. Дар Тоҷикистон моҳҳои ахир чанд ҷавонро барои гаппартоӣ ва ё дашноми духтарон дар кӯча ҷазо доданд, то ба гуфтаи мақомот чунин рафтор дар кӯчаҳо камтар шавад. Ҳамкори мо Нисор Расулова бо Пратибха Меҳта дар бораи азияту озори ҷинсии духтарон суҳбат кард ва аввал назари ӯро дар бораи талошҳои мақомот пурсид. Азияту озори ҷинсӣ дар ҳеҷ ҷой қобили қабул нест, на дар хона, на дар маконҳои умумӣ ба мисли кӯча, мағоза ва ё ҷои кор. Онро набояд дар ҳеҷ як макон таҳаммул кард. Мо ташаббуси ҳукуматро, ки азияту озори ҷинсиро на танҳо дар кӯчаҳо, балки ҳама ҷо зери назорат гирифтан, бисёр истиқбол мекунем. Ба фикри ман, ин як қадами бисёр муҳим аст. Мо бисёр умедворем, ки дар баробари тадбирҳое, ки ҳукумат барои расидагӣ ба ин мушкил меандешад, баланд бардоштани огаҳии ҷомеа дар бораи ин масъала ҳам як бахши он мешавад. Муҳим ин аст, ки ҳукумат муроқиби ин масъала бошад. Нақши полис ва риояти қонуну тартибот бисёр муҳим аст. Муҳимтар аз ин огаҳии ҷомеа аст, ки бояд аз ҳар навъи азияту озори занон пешгирӣ шавад. Бояд огаҳии писарон, наврасон ва ҷавонон боло бардошта шавад. Мо умедворем, ташаббусҳои ҳукумат ҳамчунин дар иҷрои қонун дар бораи пешгирӣ аз зӯроварӣ дар оила мусоидат мекунад. Азияту озор бояд дар тамоми ҷойҳо хотима дода шавад. Суҳбати муфассали Пратипа Меҳта ба ҳамин зудиҳо дар вебсайти Радиои Озодӣ ва канали мо дар Ютуб гузошта мешавад. Зимнан, Созмони Милали Муттаҳид гуфтааст, ки манъи пӯшидани ниқоб дар Фаронса нақзи ҳуқуқи инсон аст ва ҳукумати ин кишвар бояд қонуни манъи пӯшиши ин либоси исломиро бознигарӣ кунад. Айни замон, ба гуфтаи як кумитаи махсуси Созмони Милал, Фаронса бояд ба заноне, ки дар натиҷаи қабули ин қонун ранҷ кашидаанд, ҷуброн бипардозад. Тоири Сафар мавзӯъро идома медиҳад. Коршиносони Созмони Милал мегӯянд, манъи пӯшидани ниқоб дар Фаронса нақзи ҳуқуқи инсон аст. Намояндагони Кумитаи ҳуқуқи башари созмон, ки иҷрои аҳдномаи риояти ҳуқуқи маданӣ ва сиёсиро назорат мекунанд, гуфтанд, ки дар қонунҳои Фаронса мухолифат ёфтаанд. Мо ду мавриди ихтилофро пайдо кардем. Банди 18 озодии эътиқод ва риояи озодии онро замонат медиҳад. Банди 26 табъизро мамнӯъ мекунад. Бар асоси тавсияҳои мо, Фаронса бояд ба онҳое, ки ҳуқуқашон нақз шудааст, ҷуброн пардозад. Ҳамчунин қонунашро, ки мушаххас нест, бознигарӣ кунад. Фаронса соли 2010 аввалин кишвари аврупоӣ шуд, ки ба мардону занон иҷоза намедиҳад рӯяшонро дар маконҳои умумӣ пӯшонанд. На танҳо ниқоб, бурқа ва фаранҷии исломӣ, балки пӯшидани ниқобҳои дигар ва кулоҳҳои маҳкамро низ манъ карданд. Касе ин корро мекунад, 150 евро ҷарима мешавад. Мақомоти Фаронса имкон доштанд ваҷҳу далелҳояшонро бигӯянд, вале он гуна ки Кумитаи Созмони Милал мегӯяд, ваҷҳи Фаронса ҳомиёни ҳуқуқро қонеъ накард. Онҳо мегӯянд, ин ваҷҳи Фаронса, ки манъи пӯшонидани рӯй барои таъмини амният ва ҳамзистии осоиштаи ҷомеа зарур аст, дуруст нест. Мо мебинем, ки паёмадҳои қонун беш аз ҳад аст. Инсонҳо дар кӯча зери назорати полис қарор мегиранд ва боздошт мешаванд. Аксарияти онҳо занони ниқобпӯш ҳастанд. Яъне мо шоҳиди табъиз ва табъизи дучанд ҳастем, чун фақат гурӯҳи хурди занони мусалмон азоб мекашад. Иҷрои тавсияҳои Созмони Милал ҳатмӣ нест, вале Фаронса бояд ба онҳо эҳтиром бигузорад ва гузориш бидиҳад, ки баъди тавсияҳо чӣ тадбирҳое андешидааст. Бабрҳои барфӣ дар ҳолати шикор дар оғӯши кӯҳҳои пурбарф ва гаштугузор дар дили шаб чунин аст намунаи аксҳои ин ҷонвари нодир, ки дар аввалин намоишгоҳе дар Душанбе пешкаши дӯстдорони табиат шуд. Ташаббускорони намоишгоҳ боварӣ доранд, иқдоми мазкур барои ҳимояи бабри барфӣ, ки шумори ками онҳо дар Тоҷикистон боқӣ мондааст, мусоидат мекунад. Ин қаҳвахонаи хурд дар маркази шаҳри Душанбе чанд рӯз ба макони ташвиқи ҷонвардӯстӣ табдил ёфтааст. Деворҳои онро ин бор аксҳои бабри барфӣ аз ҳайвонҳои нодир зеб додаанд. Бабри барфӣ сарвати бебаҳои сарзамини мост. Мо ба вуҷудаш ифтихор мекунем, биноан ба ҳифзаш мекӯшем. Ҳоло 300 бабри барфӣ дар Бадахшон зиндагӣ мекунад. 50 сол муқаддам шикори он ба хотири нодир буданаш манъ шуд. Масъулини ин қаҳвахона ба хотири ҷалб кардани афкори мардум барои зарурати ҳифзи он намоиши аксҳои ин ҷонвари кӯҳиро ташкил кардаанд. Меҳмонони моро тамошои ин аксҳо ба ваҷд меоварад. Ба иттилоот дар бораи ин ҷонвар диққат медиҳанд. Бабри барфӣ аз навъи ҷонвари миранда аст ва баъзеҳо тоза фаҳмиданд, ки он дар кӯҳсори ватани мо зиндагӣ мекунад. Аккосӣ намудани бабр аз корҳои сангин аст. Муаллифони ин тасвирҳо одамҳои гуногунанд, ки бо талошҳои зиёд дар баландии 6000 метр акси ин ҷонварро гирифтанд. Мино аз шумори касонест, ки доим маъракаҳои табиатгароёнаи соҳибони ин қаҳвахонаро мебинад. Пеш аз ин маъракае барои ҳифзи сагони дайду доир карда буданд. Аксҳои аҷиб ва зебо. Қаҳваи хуб бо ин тасвирҳо мутобиқати дилнишин дорад. Дар муддати 4 рӯз ба ҷуз тамошои аксҳои ҷолиб, меҳмонони қаҳвахонаи мазза коктейли бабри барфиро мечашанд. Тасвири болои он ҳар бор бар муҳофизаташ таъкид мекунад. Воқеан бомазза аст. Барномаи имрӯзи мо анҷом ёфт. Ташаккур барои ҳамроҳӣ. Фардо шуморо бо хабарҳои нав мунтазир мешавем ва то он дам ҳар яки шуморо ба Худои бузург месупорем. Худо нигаҳдор.